ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 8 июни соли 2023 ва пешкаши шумо 7 хонаҳои фурӯшӣ, якта помешчанияи фурӯшӣ ва якта дигар замини фурӯшӣ бо нархамагӣ 18 000 сомонӣ мегардад ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. ду хонага бо ремонт дар Маяковский, шаҳри Душанбе. Инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар наздики аквапарки кӯли Душанбе, хонаи фурӯшӣ дар чордути поёни шаҳри Душанбе, хонаи фурӯшӣ дар 9 километри шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хубро аз даст надиҳед. Лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр баъд гап намезанем, рафте. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Маяковский ҷойгир аст. ду хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. ҷойгир аст дар Маяковский, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, таъмир дорад ва нархи хона 360 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зангзада пурсон шавед. рақамҳое ки охирашон 8844 мебошанд WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардан, мо озкорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорина тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона дар WhatsAppшон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, такроран қайд мекунем, хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад ва таъмир дорад. хонаи фурӯшӣ дар тарафи кӯли Душанбе, аквапарки кӯли Душанбе, айгардиши харангон 600 метр болотар мебошад. маҳаллаи Хорзорда ҷойгир аст. 4 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. об ва барқ ҳаст. мағоза мактабаш ҳамагӣ 300 метр. боду ҳавои хуби кӯҳӣ дорад. боду ҳавои тоза. мешавад дачаш кунед. нархаш бошад 333 000 сомонӣ. варианти алишам мебинем, муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дӯстони азиз. рақамҳое ки охирашон 52 54 мебошанд WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зангзада пурсон шавед. ва боз хотиррасон мекунем дӯстони азиз, ҳамин маҳаллаи ҳамин ҳавлия нимаш дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе дохил аст, ними дигааш дар ноҳияи Варзоб дохил аст. худи хона аз рӯи ҳуҷҷат дар ноҳияи Варзоб дохил мебошад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештар номаш Регар, деҳаи Тойчӣ. хонаи заминӣ мебошад. 10 сотиқ замин дорад, барак дорад, об ва барқ гузарондагӣ. хона сохтагиай 3 хонаи 6 ба 3.5 дорад, долон, падвал ҳамаш ҳаст. нархи ҳавлӣ бошад 400 000 сомонӣ. бо харидори конкрет набошад, маслиҳат мекунем. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 66 67 мебошанд WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зангзада пурсон шавед. боз як чизро қайд мекунем ки документҳои хона ҳамаш тахтае. марҳамат дӯстони азиз, чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, чортути поён. хонаи рақами 36, 4 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад, бе таъмир. як хонааш падвал дорад, об ва барқ доимӣ аст. нархаш шартномавӣ, яъне бо маслиҳат мебошад ё ин ки бо сехонага дар шаҳри Душанбе алиш мешавад. рақамҳои соҳиби хона чун ҳар вақта дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 63 93 мебошанд WhatsApp доранд дӯстони азиз. аз номи каналмон пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем, нархи хона бо маслиҳат аст. барои фаҳмидани нарх ва рақамҳои соҳиби хона занг занед, ба шумо нархашро мефаҳмонанд. ё ин ки агар сехонага дошта бошед, алиш мешавад. бо сехонага дар шаҳри Душанбе. марҳамат. 4 сотиқ замин, 4 дар хона.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 9 километр қарор дорад. 6 сотиқ қода, канечкаи 37 ва 35 наздикай, 6 сотиқ замин ва 6 дар хона дорад. хона коробка, об надорад, барқ дорад. маслиҳаташ бо тариқи телефон, яъне нархи ин хонаям бо маслиҳат мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дӯстони азиз, рақамҳое ки охирашон 0472 мебошанд. ватсап доранд. аз номи каналмон занг занед, пурсон шавед. хона дар шаҳр аллакай дохил аст дӯстони азиз, яъне дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, 6 сотиқ замин ва 6 дар хона коробка мебошад. чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Чорсу, пештара номаш Партизон ном дошт. чойхонаи ноҳияи Рӯдакӣ мебошад дӯстони азиз. 6 сотиқ замин ва 6 дар хонаи нав дорад. 3 дар якум ошона, 3 дигар дар дуюм ошона. худи бино чӣ хеле мебинед аз ду ошона иборат аст. бинои нав сохт мебошад, яъне нав сохтагӣ бошад. яктои ванна бо ҳоҷатхона дар дарун ва яктои ванна бо ҳоҷатхона дар берун. хона дар роҳи мошингарди ноҳияи Рӯдакӣ, рақамаш 27 мебошад ва нархи хона $65,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. барои харидорҳои аниқ нархи хона савдои хуб мешавад дӯстони азиз. ҳавлӣ срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибшон ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. боз хотиррасон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали Dom TJ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронда мешавад. доллар ва рублро мо барои фаҳмидани шумо монем. марҳамат. 6 сотиқ замин ва 6 дар хона. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ рӯ ба рӯи мошинбозори шаҳри Душанбе, 6 сотиқ замин ва 6 дар хона дорад. нархаш $550,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. ҳавлӣ срочно фурӯхта мешавад дӯстони азиз. ҳавлӣ чӣ хеле ки мебинед таъмир дорад ва таъмирашам зебо аст. марҳамат дӯстони азиз, рӯ ба рӯи мошинбозори шаҳри Душанбе ҷойгир аст. ноҳияи Рӯдакӣ, 6 сотиқ замин ва 6 дар хона. марҳамат. мағозаи фурӯшӣ, яънехтараш гӯем помещенияи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, маркази ноҳияи Рӯдакӣ мебошад. мағоза помещения 170 метри квадратӣ таъмир дорад дӯстони азиз. бо барқ ва об таъмин аст. дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш ҳаст ва аз ҷумлаи одам агар гирем ҷои минтақаи серодам мебошад. дар цоколни этаж, яъне дар таги якум ошонаи бинои новостройка ҷойгир аст ва нархаш сари 1 метри квадратиш $300 мебошад. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ватсап доранд. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, боз хотиррасон мекунем ки ин помещения 170 метри квадратӣ ҳаст, лекин харидор метавонад ними ҳамин помещенияро харидорӣ кунад, яъне ҳамашо неву ними ҳамин помещенияро метавонед харидорӣ кунед. боз такрор мекунем, инфраструктураи хуб дорад ва ҷои серодам мебошад. сари 1 метри квадратиш ҳамагӣ $300 мехалтад. дар умум $557,000 сомонӣ таъмир дорад. марҳамат. замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, ҷамоати Зиракӣ, деҳаи Сампар. замин 5 сотиқай документ дорад, бетонои хона рехтагия, мегӯяд соҳиби замин. харидори аниқ бошад, $18,000 сомонияи нархаш бо арзон мешавад. ай пеш мебинӣ, бо гап мезанем, мегӯяд соҳиби замин. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, занг занед, пурсоҳ шавед. ҳамагӣ $18,000 сомонӣ, $135,000 рубли русӣ меғалтад. 5 сотиқ замин. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед.
ва кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард дар комментария рақами 9000 нависен ё ин ки ассалому алайкум нависен. мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб медиҳем ва бениҳоят албатта ки хурсанд мешавем. То боздид барори кор, худо нигаҳбон.